خب استاد چند کاری که ما رو میتوانند موفق سازند نامور سازیم ما یعنی چی کارهایی کنیم که ما رو میتوانند موفق سازند ҳунари нағз омӯхтан дар кор якум чизе ки бояд омӯзед ҳунари именно кора ташкил кардана кора организоват кардана дуюм ҳунари именно муносибат сохтана шумо ин ҳама фундаментални чи муносибат сохтан бояд ки тамоми инсон қате ба муносибат будан дар кор ин сарфи назар аст ин намояндаи давлат аст ин харидори шумо аст ин партнёри шумо коргари шумо касе набояд муносибат сохтан якум кора ташкил карданаш дуюм муносибат сохтан даҷи мумкин ки муносибат сохтан дар ҷои якум бошад ҳам якум ҳунари беҳтарини инсони муносибат сохтанай дуюм ин кора ташкил кардан ёд гиред сеюмин ҳам як соҳаба мутахассис шед ҳам як соҳаба мутахассис ба қувва шед духтур мешед духтури беҳтарин шед муаллим шед муаллими беҳтарин шед инженер шед инженери беҳтарин шед средина намонед ҳамон соҳаба мутахассис ба қувва шавед ин беҳад зарур чорум ҳамин переговор бурдана ёд гиред договориться кардана переговор бурдана ёд гиред чунки ин талантай ин беҳтарин талант аст ки шумо ба имконият месозад ки условияҳои нағз худотон ба созед агар переговор бурдан натавонед условияи нағз сохтан наметавонед и чоруме ки пула идора карда управлят кардан ёд гиред именно пула